салом алайкум бародаро. Ма дар ҳамин ютуб як канал кушода дагем ки дар бораи сайтҳои роҳи пулкоркунӣ аст. Бародаро, аввали суханам дар ҳамин ки як приложение аст дар интернето паҳн шуда ки масалан пул метавад. Бародаро, бовар накунед, инами илмани мо не. Короче говоря, инами сайтай ина ҳозир мо медроем. Ма дар ин сайт 12 соати бозӣ дорум. Уже регистрация кардагем 1108 рубл кор кардам. Мегӯям дальше кор кунем, заработа мекунем. Инҷа сегоне больше нет спонсор, пожалуйста, зайдите позже мега. Короче говоря, мегем ақаллам ҳамин пуле ки кор кардагем бигзаронем. Намешава минимальный размер выплаты 1600 сомон мега. Короче говоря, бародаро, ай моя насиҳат дар шумо, ҳамис бозиро накунед. Ин сайт ина уже 3-4 рӯз шуда ки иним хеле мега. Терминевсе сегодня больше не спонсор, пожалуйста, зайдите позже. Бародаро, ма шуморо мегӯям дар ҳамин лайк монед. Дигаро ғарибоне ки тоҷик бинанд, ҳамашон бафаҳманд ки мақсад ки ҳамин сайт пул наметавад. Ва бо як чизи дига гуфтанием ки дар ҳамин сайти ма мисоли гап подписатсия кунед, лайка ҷиқен, мо иншоаллоҳ дар оянда сайтҳоеро меёбем ки дорем ҳамн сайтҳоро. Мисоли гап ҳамин агар 100 лайк шава, иншоаллоҳ мо як сайте дорем ки нишонтон метем реална пул метавад. Бародаро, ҳаматонро барори кору зинда бошед, обод бошед, соғ саломат ба ватани худ баргардед. Дар амони Аллоҳ бошед. Аллоҳ ҳидоятон